Ассалому алайкум дӯстони азиз, овозо чӣ хеле? Рафтем хай. Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷа, ма каса бардури азиз чӣ хелен созем хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Гӯш кине ки дар имрӯза навор ма чирои кардаган ва чира чақ мекунем. Дар имрӯза навор бардури азиз мошини Kia Rio кардаган алиш мекуна ба квартира. Замини арзон астай, заминора гӯш кинен. Замини арзон астай дар ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Нуробод ва ноҳияи Ҷайҳун. Дута хонаи арзон астай дар Федератсияи Россия, Калужская област, Курская област. Далши мерава хонаҳои арзон дар ноҳияи Панҷ ва ноҳияи Ховалинг. Квартираҳои арзони арзон астай дар ноҳияи Ашт, шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамия ки якомната квартира 55000 сомон. Иштаваи сибиге бача. Якомната 55000 сомон. Нархи астрадиш мега. Ва дигар чизои арзон ҳам рӯй кардаган видео музора ба қизиқ то охиша тамошо кунен. Ягон сифрӯшӣ дошта бошен дар номери WhatsApp ма бинависен, ма реклама мекунам. Аммо як дона лайки бепала ба ягон қошиқшаи шакархӣ бизанен. Подписатсия рам кунен, подписатсия. Мерим акус дӯста. سلام مادران و بانوان خانشین. فهمیدم که در جستجوی کار هستید. میخواهید که کاری سبک و خوبتر باشد. پس مرحمت همراهی ما کار کنید. در این کار تنها با طریق تلفن و اینترنتی که در تلفن خود پیوست شده است لازم است. این کار بهترین کار است. در خانه نشستم در پیش فرزندان خردسال خود کار میکنید، صاحب جای کار میشوید و معاش خوب میگیرید. در این کار زیاده از هزار زنهای تاجیک ما کار و فعالیت دارند، صاحب معاشهای خوب گشته‌اند. اگر که خواهید کار کردن پس رقم های در روی اکران نبوده زنگ زنید. کار در شرکت فابلیک است. شرکت فابلیک بهترین از شرکت ها است که 25 سال شده در روی جهان کار و فعالیت میکند. پس مرحمت شتابین. شیرینه را که ویدیو سر شد بچه اچکی دارم نوارا سر میکنه با قزیقکی سه گوش که سونی عزیزم یکم سر میکنم از خانه در راسیا بدگی با دقت گوش کنین. خانه افشی قرار داره در راسیا، کالوژسکая область, Спас-Деменский район, улица Строительный. 10 сотиқ замине бардури азиз се дар хона кардагӣ, ремонти хона миёна мега, свет, ови гарм хунук, отоплени, русский печка ва гази природнӣ дора. дар берени хона бардури азиз сарай, туалет, гаражам доштаӣ. дӯстони азиз, агар нархи навод туғри бигира, хонара ба чизи чораш мефурӯшанд. нархи хона бардури азизам чӣ хеле ки дар бар экран навистагиам, нархи хона 180000 сомонӣ. бовар ки нархи зураи дар Россия хеле хонаи хушрӯи гиҷо метана дига охи. хонара фасони шаби ва нигаҳ кинен ки 10 сотиқ заминай се дар хона бардури азиз ҳамаи дарни хонара сиёмка кардагия барои мо шумора. нархша чӣ хеле гуфтам бардури азиз аёдод наброя нархиш 180000 сомон мега. агар шумо харидор бошед номи канали Сауду Теҷа гап занед арзон мекуна. ва бардури азиз соҳиби хона гуфтагия ки алиша меша ба хонаи заминӣ ё квартира дар Ленский район ё шаҳри Душанбе. агар шумо хонаи заминӣ мисол ё квартира дошта бошен дар Ленский район ё шаҳри Душанбе, ҳамин апашка алиш мекуна мақсад. и хонаи апашкаи срочни бояд буфурӯшаша ё алиш куна мисол ана ба хона дар Тоҷикистон. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам и хона дар Россияи ана Калужская область, Спас-Деменский район. хайна бо маълумотша дар бар экран навистагиам, номерои телефонош имо WhatsApp дора бардури азиз. далши видеои хонара тамошо кунен. агар шумо харидор бошен, чӣ хеле гуфтам бардури азиз, хонаи апашкаи срочни пулуш дар кораи ё мега мефурӯшумаш ё ана алиш мекунам ба хона, хонаи заминакӣ ё хонаи этаж бошад дар Ленский район ё шаҳри Душанбе. чӣ хеле гуфтам бардури азиз. хулосаи гап ана занг зада ҳамаи маълумоти бештара мегирен. пули рӯзшам дар бар экран навистагиам 1,210,000 рубл мешидам. ҳисоб китобиш кардем бардури азиз. хулоса хонаи беҳтарина ай даст натене. пул мешид ҳози худам мехаридамаш. не ки ман афсӯс дар Тоҷикистонам да. шеринарам масъалаи лайкора бибинен. ҳами видеора имо WhatsApp ана групподам партоем. бовар ки кори хайр мешавада. бардурои азизам срочни ҳами хона. срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, Курский област, Канушевский район. гӯш кардем бардурои азиз. ана Россия, Курский област, Канушевский район. ҳам хел маълумот додагиай 35 сотиқ заминай бардурои азиз. 35 сотиқ замин дар хонаи калон қати калидорш кардагӣ. ремонти хона миёна мега овсвеч ҳаста ҳуҷҷатор 100%, газ отоплени дора. кухни баня ҳоҷатхона оғил подвалам дошта бардурои азиз. нархиш
280,000 рублаш гуфтак бугу бардурои азиз. 280,000 рубл. бовар ки ҳисоб-китобаш кардем, нархи ям мошини хечибег мешава. суми тоҷикиша дар бар экран навистагиам, хеле ки бардурои азиз диден 41,000 сомон мешидай. пули урусиқати 280,000 рублаш гуфтак бугу. харидори аниқ бошен мега занг бизана, арзон мекунам. агар ягон мошинчаи чотки боша, хеле мошинои простой не, ай мошини чотки боша, ҳами ранги туб боша, алиш мекунам мега. ягон мошини дар Тоҷикистон боша, да мақсад мошинчаи зур боша мега, алиш мекунам. хулоса нархиш 280,000 рубл, 41,000 сомон мешава. ягон мошини чотки агар дар Тоҷикистон боша, алиш мекунам. номерои телефонаш WhatsApp дора бардурои азиз, занг зада маслиҳат кунед. бачаё ча мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. чотаи видеои имрӯза камтар қызиқ рафте сайхайне. дӯстони азизам, и хонаи десен қарор дорад дар маркази райони 5. ина бисёр вақт мегӯянд ки ай 5 хона бимон, ай 5 хона бимон. ина бардурои азиз хонаи фасони арзони хушуд дар ноҳияи 5 районаш да, ҳами сентраш да. дар хона дора як веран, як подвал. ремонти хона баъна замонавӣ ба дараҷаи олӣ, бигия 10 сол зиндагӣ ки бовар ки овсвеч мега ҳасте, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. қариби хонада мактаб як, бозор, гимназия, садик, қараболо, литсей, хулоса ҳамаи чӣ наздик буда. и хона бардурои азиз ҷои зур давдаида. хулоса нархша мега ки 300,000 сомонӣ. нархади бардурои азиз хеле арзон. 300,000 сомон дар ҳамин райони 5. савдо туғри бигира чизи чораш места. бовар ки хидмаи райони 5 нестам, агане ҳозир мерафтам мехаридамаш да. номерои телефонаш бардурои азиз WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, бачаи ачкидор навора давом мета. дӯстони азиз, инаи номеракҳои май. агар хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, чизе ки барои фурӯш боша, соатҳои 2-3 шав акна нависен, мисол барвақтар бинависен. агар реклама мисол кардани бошен, мада бинависен, ман рекламаи аҷоибот мекунам. просмотро бисёрай ана подписчикоам бисёрай иншоалло результат метада, агарчи сон арзон боша. мегзарем дӯстон ба чорум эълони имрӯза. дӯстони азиз, замини десен бардурои азиз срочнияй як бародар мадароиш кард, гуфт ки срочниш бугу. замини десен бардурои азиз қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. ноҳияи ҷайҳуна касе намедона, пешина номаш қимсангир буд ку бардурои аз ҳами қимсангир оз ҷайҳун кардагиян. 5 километр ай район дурай мега. 5 километр дура, яъне ки мисол ҳами райони қимсангир боша 5 километр дур мера, ин ҳами замина солан пеш ҳами заминда мерасӣ. 9 сотиқ замини калони хушуд доштай бардурои азиз. гуфта ки 9 сотиқ дора замин. документ дора мега, документош 100% бидай. нархиш бардурои азиз нархиш арзон бидайне ки 35,000 сомонӣ. 35,000 сомонӣ дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки қимсангир. 9 сотиқай бардурои азиз. касе харидор бошен, номерои телефонаш ҳастаи та номерои телефонша мондагиям, занг зада маслиҳат кунед. пули урусиям дар бар экран нависагиям 230,000 рубл мешидай. бардурои азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. ҳам масъалаи лайкора биненда, белайк нарен шерӯи нар. бардурои азизам, ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг. гӯш кардем бардурои азиз. хона қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг, кӯчаи аэропорт шуда будай. 6 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, ремонти хона миёна, падъабой тайёрай бардурои азиз. ина бо марои мо шумора видеош ҳамроҳӣ кардагиай. хона чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Ховалинг бардурои азиз, кӯчаи аэропорт. 6 сотиқ 3 дар хона, ремонти миёна, падъабой будай. чӣ хеле ки дар видео ҳам дидем бардурои азиз. нархша гуфта ки 170,000 сомониш бугу. бешухи нархи зурай. хона мақсад ремонтш падъабояй мегирӣ, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. 170,000 сомон мақсад касе харидор бошен, айноми канали саудотиҷи гап занен, шумода арзон мекуна. номерои телефони поёнгиш, номерош ана имо, WhatsApp ҳамаи чӣ доштай бардурои азиз. касе харидор бошен, хонаи арзон аз ноҳияи Ховалинг, занг зада маслиҳат кунед.
дӯстони азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза бо диққат ҳами навора гӯш кунем бардуи азиз. И замине десен қарор дорад дар ноҳияи Нуробод райони Навшда. Ноҳияи Нуробод райони Нав нависагиай 8 сотиқ замине бардуи азиз сертификат қарор лоиҳа дора. Дар наздикиш мактаби калон, трансформатор, масҷид ҳамаи чӣ наздик будай хулоса бардуи азиз точкаи зурда будайне ки срочни пулшон дар кораи нархиш 60,000 сомон мега. 60,000 сомон. Касе харидор бошен арзон мешава, бо муомила дора мега. соҳиби замин мега ки ана маълумоти пуррара бо телефон мегирен. номерои телефонаш бардуи азиз номерои тоҷикистонаи WhatsApp ҳам дора. касе да замин дар кораи мисол аз ноҳияи Нуробод занг зада маслиҳат кунен. 8 сотиқ заминай 60,000 сомон мега. пули урусиша дар бар экран нависагим пули урусиқати 402,000 рубл мешидай. марҳамат сураташро тамошо кунем бардуи азиз. ана касе харидор бошен занг зада маслиҳат кунен. бачаёча ҷои қизиқи видеода омадем бо диққат иса гӯш кунем ки дӯстони азиз мошини фурӯшӣ ба квартира ҳозир ман мисол аввал тетехаша гап мезанам ба мегӯм ки мисол ана дар кадом шаҳр ба квартира алиш мекунад. гӯш кунем бардуи азиз фақат алишияй ки яриё соли баромадаш 2012 судишвориш бензин мотораш 1.4 камрасходай бардуи азиз коробка механик пробегаш 114,000 ай ҳуҷҷатош 100% состояни мошин гизалай не ки состояни мошин зурай ягон камбудӣ надора фақат биши ҳайка соҳибаш мега ки дар номи хидмаи генерални давернас метам бардуи азиз ҳамхели гуфтагиай адрес бардуро город Санкт-Петербургда қарор дора фақат алиши ба квартира дар шаҳри Душанбе болоиш сум метам бардуи азиз мега он кас дар шаҳри Душанбе квартира дошта бошен на марҳамат алиш кунена мошина мегирена болоиш сумтон метаҳам яка хулоса фурӯшӣ нестай фақат алиши мега ба квартира дар шаҳри Душанбе болоиш сум метам мега бардуи азиз номерои телефонаш ҳастай WhatsApp дора занг зада мисол алиш кунем ба квартира. бисёр вақт комментарда менависем ки аз ноҳияи рӯдакӣ ягон хона ё заминаи квартира шавад мон ина бардуи азиз мо дар як замини арзон рӯй кардаган аз ноҳияи рӯдакӣ яъне ки Ленинский район бо диққат гӯш кунед срочни яъне ки срочна замини фиши қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ заправкаи Фирӯз ай бозори Корвон бардуи азиз 8 километр дур будай инами замин айн бозори Корвоне ки мисолан бозорай ку 8 километр дур пеши масҷид кӯчаи диюм мега 3 сотиқ заминай гирдаш хеле ки десен да сурат маҳкамай гирдаш овсвич мега ҳаста ё мегзарониш тамом ҳуҷҷат дора нақша бардуи азиз гуфта ки 117,000 сомониш бигӯ 117,000 сомонӣ арзон мешава алиша мешава ба гову гуспан агар гов гуспан дошта бошен ҳисобаш мекуна номерои телефонаш имо WhatsApp дора бардуи азиз занг зада замини арзона бихарен ай бозори Корвон 8 километр дур будай хулоса точкаи зур будай да. бачаёча бихия кофе талха биза ки ба фикрам ховод бурдесаё квартирао дагзаштем бачаёча дӯстони азиз квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе як хонага квартира дар 3 метаж қарор дора 29 квадратни метрай политехникум да будай дом бардуи азиз навастройка квартира ремонт кардаги ҳисоби квартира мега ки ана ҳуҷҷатҳои хона 100% ба чиза чораш фурӯхта мешавад телевизор холодильник диван шкаф ана термос ремонташ созай мега нақш бардуи азизам ана 190,000 сомон як хонага 3 метаж политехникумда 29 квадрат ана 190,000 сомон сумаш будай касе харидор бошен арзон мешава дом чанд этаҷай не ки нависагӣ нест бардуи азиз хай занг зада мепарсене ки касе харидор бошен ба занг бизанен нарх навош нависагим бардуи азиз маълумотша дар бари нависагим харидоро занг бизанен. дӯстони азизам мегзарем ба даҳум эълони имрӯза хаста набошен аммо як доналай ки бепала ҳаётон набаромада бошен бача бардуи азиз квартира десен қарор дора дар ноҳияи 8 бардуи азиз як хонага квартира дар 2 метаж қарор дора 52 квадратни метрай домои пешина квартира ремонти средни дора соҳиби квартира маълумот дага ки ассалому алайкум квартира фавран фурӯхта мешавад ҷои нағзай мега ана гараж доштаи сарай доштаи мега харидоро занг бизанен мега адрес город ана Қайроқум нависаги бардуи азиз 8 город Қайроқум нархиш чихеле ки дар бар экран нависагим 55,000 сомонӣ ина бардуи азиз нархи ҳам мошини астраҷӣ мегашае 55,000 сомон пули урусиша нависагим 370,000 рубл мешидай харидорои аниқ занг бизанен беҳуда занг назанен мега
дӯстони азизе ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз киҷое ки мошинои хушрӯй кардане ки аз киҷое ки заминам бисёртар рӯй кардан аз киҷое ки хонаҳои Россия будан хонаҳои Тоҷикистон будан аз киҷое ки квартираҳои арзонак нархи мошин будан аз киҷое ки ҳам хеле чизо рӯй кардан ҳаракат кардан барои шуморо нархи навоша гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд шери нарака маъқул шид нашид барои ҳами дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамун як дона лайки бепла биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен форатон ки ҳами видеои мара серия ба серия тамошо кунен канал давуқа вақтона намегира инен поёнда кнопкаи подписатсия нависагай подписатсия бардорез касе ки аккаунт дуй кардаген дар телефонотон ҳамун подписатсияро биҷиқене зангулача мебурад зангулачаро дар бологиш монен вақти ма видеои нава дар канал модам сразу шумо бохабар мешавед барои ҳам подписатсия кунен лайкам фаромӯш накунен ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездаро бинависед ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден бардорои азиз хаяка то видеои дигари